салом алайкум дӯстои азиз, рӯзи ҳамат ба хайру шодӣ боша. имрӯз рости гап дар интернет як силкаро равон кардан, хурсанд шидам. хостам ки ба ҳама мардуми тоҷик ҳамун силкаро барасонам. дар СНГ, яъне дар Осиёи Миёна, кадоми давлати сайёҳӣ, мақсад пешрафтае гуфта реклама кардастиян, бояд ҳамунҷода ҳар як давлат ҷо бигира, овоз битан, ҷо бигира ҳар як давлат. албатта ки давлати мо дар ҳамун бозӣ бигирем, дар ҳамунҷо ширкат мекунад, дар ҳамун ширкати сайёҳӣ ки кадоми давлат мақсад сайёҳоро бисёр қабул мекунад, кадоми давлат сайёҳие гуфта ҳамонро дар овоз мондиян. ҳамин қадр давлатое ки мо гаштем, ман 100% шуморо мефаҳмонам бародари азиз, ҳам қадр давлатое ки мо рафтем, мо ҳамчун сайёҳӣ мерем ку, мақсад пур аз худ мекунем. фоидаи кие? Фоидаи ана ҳамун давлате ки мо мерем, фоидаи ҳамон мешавад. биёед мо ҳам якҷоя медуроем, анами силкае ки ман дар комментария закрепит кардагим медуроем, анами силкада касе ки вай дора, мақсад Яндекс қати медуроям ку, ҳам гуглша ба Яндекс ҳуй кардагия, ана мо метавонам ки бидуроян овоз битиҳан. бародаре ки бисёр дар Москва ҳастанд, ҳамаш метавонанд ки бидуроян овоз битиҳан, наминҷода давлати мо овоз бигира. якҷоя мешем. Тоҷикистон чхеле ки пешвои миллат мон мега ба пеш, якҷоя ба пеш ҳаракат мекунем, ҳама каса овоз метем. ман махсуси барномаро барои ҳамин кардам ки дромадам, дидам беҳад кам гирифта, 1% гирифта Тоҷикистон. ин 1% қати ба меган дар Тоҷикистон ҷои сайёҳӣ надоштае ки 1% гирифта, ҳеч ки рафтагӣ нест, намедонам. охир не, Анталияшам дидам, Турсияра, аммо Анталия қати Турсия мақсад як давлатан, мисол ҳама ҷоша дидам. чхеле ки ҳамо ҳастанд, Тоҷикистони мо ҳам ҳаста. ҳамин қасри сангин бира, панҷакен бира, хуҷанду дига тамоми ҷоҳои мо, ин ҳамин тарафи помирмон барад, ҳар як кӯҳмон хеле ҷои тарихия, ҳар як кӯҳмон, тамоми ҷомон, тамоми ҳамин Тоҷикистони мо, ҳамин кӯҳҳои сарсаре ки мо мери, ҳар як уғуроку, ҳар як дегу, ҳар як тавоқи сангия талхат мекафа. ҳама ҷои Тоҷикистони мо тарихия, ҳама ҷош. Фақат мо бояд ҳамонро нишон дода битонем дар дига давлат ки биёян бибинанд, баъд бовар кунанд ки Тоҷикистони мо чӣ хел ҷои тарихӣ дорад, чӣ хел зебоаю, чӣ хел пешрафт, мақсад қадимтарин давлат ҳай. барои ҳамин қадр як ҷое медуроем, овоз метем, бетараф наместем. касе ки ватана дӯст медорад, бетараф истода наметавонам, ман медонам. ватандӯсто як ҷое медуроем, овоз метем. иншоалло ки Тоҷикистони мо рақами як мемонад. боқӣ сарбаланду хонобод бошед. худованд ёру мададгортон. ин барнома махсус барои ҳамон нафарое ки табиата дӯст медоранд, ватана дӯст медоранд, ҷои тарихиро дӯст медоранд. сарбаланду хонобод бошед.